тоҷирони дуконҳои телефон нигаронанд, ки ҷорӣ шудани боҷи 20% барои воридоти телефонҳои ҳамроҳ моли онҳоро қимматтар хоҳад кард. боҷи нав бо қарори ҳукумат шурӯъ аз 1 июл ҷорӣ хоҳад шуд. дар иттилоияи расмии хадамоти гумруки тоҷикистон омадааст, боҷи гумрукӣ ҳатто аз телефонҳое ситонида мешавад, ки одамон барои истифодаи шахсӣ аз хориҷи кишвар меоранд. تغییر ساعت شده تقریبا ایمیل شد ایمیل دبولش زمش دبول نرخ همه چیز زیادی چیز دبولش زمش در میگیره میشه تاثیر میرسونه موقتا باید با جوش میگیره طوری میشه خیلی با چخلی همونجا هم موقتی میشه سعودوس میشه خیلی با جوش میگیره میشه بار افتاد воридоти телефонҳои ҳамроҳ бори чандум аст, ки зери боҷу пардохтҳо меафтад. шурӯъ аз соли 2023 барои овардани телефон ба Тоҷикистон аз ҳар дастгоҳ 14% андоз ва арзиши иловашуда вобаста ба арзиши телефон ва $10 боҷи гумрукӣ ситонида мешуд. танҳо баъди супоридани ин маблағ рақами имеи телефон сабт ва дастгоҳ дар Тоҷикистон кор мекунад. ба иттилои хадамоти гумрук, аз телефонҳое ки арзиши онҳо то $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст, $10 хироҷи гумрукӣ ситонида намешавад. сокинон нигаронанд, ки аз ҳоло нархи телефон дар бозорҳои Тоҷикистон хеле боло рафтааст ва интизоранд, ки бо ҷорӣ шудани боҷи 20% нархи он ба таври ҷиддӣ боло хоҳад рафт. вазбинтар меша мардуми телефон қарда вазбин меша худш бе ҳаминам вазбина мардум ҳамеша зӯруш намераса бо вайда бо вазбинтар меша қиматтар ба қимат шавад бо намедонем чӣ кунем. мақомоти Тоҷикистон аз ҷумла хадамоти гумрук шарҳ надоданд, ки ҳадаф аз ҷорӣ кардани боҷи гумрукӣ барои телефонҳо чист. мақомот борҳо аз ҷустуҷӯи манбаъҳои нави ситонидани молиёт барои пур кардани буҷа суҳбат карданд. буҷаи Тоҷикистон асосан аз ҳисоби андоз, ҷарима ва боҷҳои гумрукӣ пур мешавад. солҳои ахир дар кишвар чанд пардохти ҳатмии дигар, аз ҷумла барои нобуд кардани мошинҳо ё утилизатсия ҷорӣ шуда, ҳаҷми ҷаримаҳо низ боло бурда шуд. соҳибкорон низ борҳо аз гаронии молиёт шикоят карданд.